Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародарон, падарон ва модарон. Бародарон, чӣ хеле ки мо дина ваъда додем, гуфтем пага падармона ба хонаи ҳамон мӯйсафеде ки ҳиссор аст равон мекунем. Бародаро, алҳамдулиллоҳ, рафтан, расидан ва ба қадри имкон иншоаллоҳ кӯмак кардан ва баъдан суроғаҳош дар дасти мо ҳаста. Кӯшиш мекунем як моҳда як бор ё ду моҳда як бор ҳамин гуна кӯмак кунем. Бародарои азиз, дар ҳаққи тамоми бародарои муҳоҷир дуо кардан иншоаллоҳ. Худованд ҳаматона нигаҳбон боша, бародарои. خدا ندرکام کلان شما، خدا شفرزان خدا، خدا خداوند این برای کار جان که خدا ایمان شما، خدا شفیق شما. عاقبت بخیر، ایمان به سلامت، قوت در دین اسلام، شفای رنجوران، برکت به همه خاندان. خداوند به اون ایمان و شرف داد. خیر نمیخواد توجه داره، خیلی بچه‌ها توی بچه دعا کن. در کار کسا در کار زندگی شو. اینا 300 سوماکنی در دست بگیر، در کیسه بذار یکم جلک یکم چی یکم جمپرک میخری اخ این اینا شو دعا کن. گار خدا برکت، خدای من، خدا پدرم بدولت بکنه، فضل برکت کنه، خدا نداره کام کنه، خدا بیادر باشه، خدا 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 برکت امیر خدا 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 بدولت بکنه.